Дӯстони насем қисми видео бо рӯи дубайский чӣ хеле ки гуфтем якум дуюм қисмиша якумша нархҳоро гуфтагӣ будем бо описанияи видеода нависам хати номерои WhatsApp тамошо кунем кадомша заказ карданӣ бошем дар WhatsApp нависем доставка ма инҷо дорем ҳамаш бори наве марҳамат тамошо кунем. Паплинои дубайский сангои сваровски тоза задагӣ